салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз анҳамин хел як ширинӣ хушхӯр тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ширинӣ ба мо лозим аст 2 дона тухм, 1 пиёла шакар, 1 пиёла шир, 10 грамм разрихи тел, 1 қошуқ какао ва орд. Дар аввал мо тухмҳоро меандозем, баъд каме намак мекунему омехта месозем. баъдан ширро меандозему омехта мекунем, хамир тайёр мекунем. разрихи телро меандозем, 10 грамм ними пачкаро. вақте ки хамир тайёр шуд, онро ба 2 қисм ҷудо мекунем. ба як қисмаш каме ҳамон 1 қошуқ какао меандозему, як ҷоя месозем. ҳамин хел хамирҳо тайёр шуд. онҳоро гирифта дар пакет мепечонем. ба муддати 10 дақиқа мегузорем ки дам гирад. ана 1 пиёла шакарро мо дар ин ҷо қанду тайёр мекунем то ғафс шуданаш. 10 минут гузашт, мо зувлаҳоамро тунук мекунем. якташро тунук карда ба як сум мегузорем, дуюмашро тунук мекунем. ҳамихел бо якдигар мемонем, боз тунук мекунем, кӯшиш мекунем ҳардуаш якчейн шавад ва бо ҳамин шакл мебурем. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои нағз менависед. аз шумо миннат дорем. бо ҳамин шакл мепечонем. ҳамин хело намудаш зебо, худаш хело бомазза. ҳатман тайёр кунед, кам харҷ. бирён мекунем то пухтанаш ва қандоби тайёрро мерезему якҷоя мекунем нағзака. ҳамин хел тайёр шуд. ба ҳама иштиҳои таом. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед дӯстони азиз.